бачаҳо ҳаққони соҳиби мошин уже уверин гап задодан ки мана рангаш маъқул шавад, харидор бошад, омада бенад мегӯн мошин ягон хел камбудиш нест досям ки ман намедонам бо омда худат полни проверка мекунӣ а так ранг гӯраш тоза дидиам мана қомат шебен ранг мокри асфалт ягон хел ҷош хел сарапин парапин шудагиш не балончош нав 4 балони яхел қомати мошина бен рост тонировка половинка гуфтам онам солона техосмотри мошин буд шудагӣ ин Lexus аз Канада дар омадагидааст солаш 2015 мотор сенума бензин кати задни камера патроникашай пешпушт мана мошина бен рост қоматаш хе шалақу палақ не такш мана ранг маъқул бошад ага тез успет кун мошини зӯр мехарам ки шаҳри хуҷам мошин гаштагӣ ин масъалаи хадавои мотор кузов чхел сал гарантича дода метавонед ё вообще гаранти медидӣ чхел мотор нағзан коробка бегон проблем нест ми инами ина кай овардига аз Канада шумо намедонед мошини худтон я соҳибаш дига кас пул би соҳба гирифтагӣ салон мемана салон сипсиё памятай лифтай 4 электро гӯшакош полни реглировка мешавад мани винко 2015 6 моҳа гуфтам онам рур мебурод мефурод мани як пичи намарот ҳай мана ду тарафа мультирулош ҳай дидиам пробеги мошин 239 коробкаш мана автомат обогрев охлаждение старт стоп монитор тепи сар аликантара бо лукош дазна таққас метунад мани састани оқибаш мана короче як та шуро кардам муҳока мекунӣ бо мошин ҷонон меша бо ин оқибаш лифт будааст дидими шатарас кара буромад чизешай тагашба птичаю коробкаи мана ҳама навороташ ҳай мана пад клеб истоз дамкриди кулча кадом дуздагӣ фақат запаскаш будааст бо ҳамто даста дароз мекунӣ кушода мешавад мефурод ина тӯри кунӣ як бор мана дидиам кори мотори дӯстӣ мана ягон хел овози баландаш нест мана ҷим тихи короче сол 15 шимоҳа мотор сенума бензин техосмотраш буд шудагӣ oyni siyah solona. Bek kambudik tarif karışan mojna. Narxaşa man 200,000 so'mga mana mondam. 220 kutan, 210 kutan, 205 kutan 200,000 so'mga furvardam. Bu mana dida omada moshincha savdo mekunadi. Dillangit bo'yin.